Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайв ва бародароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Дар ин аввор якчанд мошинои беҳтарин аст аз мошинбозори Душанбе. Боварӣ дорум барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. Дастгириро фаромӯш намекунем. Ҳама каса навор дар таи лайк ҳам мегзорем. Касое ки бори аввал дар канали Автолайв аст, ҳатман обуна шавен, аз нархи навои мошинҳо ҳама рӯза бохабар мешавен. Саломат бошен, худованди меҳрабон ҳаматонро нигҳбон бошад. Мегзарем ба тамошои видео. Дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародари касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жолудок, чихел дидест жолудка кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной чорнитмин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед, зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи чорнитмин. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. Мо ба шумо тавсия метиҳем ки ба компанияи Акаи Алиҷон муроҷиат намоед. Акаи Алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳгирош ҳам арзон аст. Номерҳо дар рӯи экран аст. метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. Аз номи канали Автолайв суҳбат кунед. Бисёри бародаро ростига дар комментария бисёр Мерседес сечка мепурсанд. ҳамаи худтон медонед ки сечка ҳам бисёр мошини хуба, хоҳишмандо ва балечкаи бисёр дорад. беҳтарин састаянаш объёми 2.8 қачи бародаро. хоҳиши бисёри бародаро буд. дар ин навор барои шуморо пешкаш мегардонам. тамошо кунед. боварӣ дорам ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. марамад Мерседес сечка солус 99, объём 2.8, номрӯз 4 каде, задди камера, тонировка кардагӣ, Америка. хуб 4 баллони нав. салон шаг мегирем, салон шангак тамошо кунем. даро электропакет. хуб автоматаи коробкаш, люк, кондисионер. хуб пробел нишон додагӣ нест, аз сеҳр дура, кондисионер кор мекунад. хуб автомат коробкаш, ҳама наворот кор мекунад. мисол люк ҳам дора. хуб видеорегистратор. хуб объёмаш 2.8, бензини холия, газ задагӣ нест. хуб махша чанд сумфт яка? хуб 110 000 мега бо муомила дорад. номрӯи якара мемонам, занг бизанед, барои шуморо бо бештар маълумот метаҳад. хуб 909 93 84 85. вариантҳои алишӣ дорад ки фақат сума? сум боша хубтара. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайв ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо чихеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайв кушода шидагӣ. бародаро тамоми молҳои ороиширо мошиниро дорем. чихолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиниро яъне базеб мекунанд ҳастай. ҳатто даставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед даставка кунед ва даставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушус съёмка мекунем, метавонед чиқолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст.
BMW X5 бародаро соли 2016 Европа. Марҳамат соли навтар шад тамошо мекунем бародаро. Мошин бояд састиянашам будем созай, комплектатсияшам зурай. 16 сол дизелай. Хуб Европа задни камера. Марҳамат нага хафам тамошо кунем. Марҳамат. Саломаш. Охлаждение, обогрев, печь, кафе. Buna abiye bile içi dedi. Старт-стоп, автомат, коробкаш. Монитор. Ya abiye bir şey dedi. İyi. Sev çant dizele. Марҳамат нага пешам тамошош кунем. Задни камераш. Хуб автопилот. Старт-стоп, боркомпютер, Android, климат-контрол. Регулирован комфорт, спорт дорад. Чор, а? Объемуш 4 дизель. Чанд сутка канахсан? 530,000. Хуб, номери акана 07 82 83. Занг бизанед, ака барои шуморо бештар маълумот метавонад бо муомилаи дурад. Марҳамат бародаро, Opel Antara соли 2008. Хуб, ҳуҷҷат тонировкаш 8 моҳи дига, задни камера. Хуб, балоно нав, озям аҷо шахшу ба навор мегирам. Хай бухтум бештар маълумот мегирем. Марҳамат, аз салом шад. Саломш. Ин дарош маҳкам шид чӣ? Маҳкам шидам. Чӣ бе? Хуб, даро электро, мултирол. Автомата коробкаш, кондиционер кор мекунад, DVD. Хуб, ҳама наворот кор мекунад, монитор доштад. Салон тоза. Хуб, аби мотораш дай бародаро, бензин. нақша 55,000 мегӯяд. номерои кара мемонам, метавонед ҳам суҳбат чен. айноми автолайф суҳбат кунед, барои шуморо арзон мекунам. хуб, номерои телефону абгӯя камонем? 918 86 чӣ хеле шидӣ? 918 ва нахда 3 бор 66 гуфтӣ. 918 86 66 66. хуб, занг бизанед, яка барои шуморо бо бештар маълумот метавонад бо муомилаи дорад. Hyundai Sonata соли 2010. объеми мотораш 2 бензин, Корея. Марҳамат, тамошо мекунем. салон шаг мегирем, салон шаг тамошо кунем. дарои ҳафрош тонировка дорад. ҳуҷҷат тонировка чанд қайяка? 1 сол. дарои электро, автомат, монитор. хуб, ҳама навороташ кор мекунад. каталогш панорама.
خب نرخیده 100,000 میگه با معامله دورا نمره برادرم میمونم زنگ بزنیم برای شما را بیشتر معلومات منتظر میکنم. خب 100,000 نه نمره تلفن افغانونه 909 99 96 13 یگان نخ نکم بزرگ نوواردش این لکسوس کدام ساله؟ یه ایسان دوانی مای سالش 2007 ایشم از این برادر بود است تمام شده اگه اونجا تنیروفتای تمام شده اگه بود است برامد از سلام شده تمام شده استارستوب автомат кондиционер салон туз алюкам дорам хуб ки бошад я 100,000 мега бародарои спорт каги нагапи шумо 100,000 сом номро табурга бугу бародар 100,000 so'mni 909 99 99 96 13 96 13 муомила дур абуане